салом ва эҳтиром бинандагони барномаҳои телевизиони Тоҷикистон. барномаи навбатӣ дар мавзӯи рӯзро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. ҳоло дар хусуси аҳамияти таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ бо омӯзгорон ва донишҷӯёни факултети физикаи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон суҳбат мекунем. дар суҳбати мо иштирок доранд Давлат Солеҳзода, доктори илмҳои физика математика профессор, Авази Мирзо, Фарҳоди Исмат, номзади илмҳои физика математика доцент ва Абдулҷалол Ғафурзода, номзади илмҳои физика математика доценти факултети физикаи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон. имрӯз ҳукумати мамлакат махсусан бо ибтикори пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ таваҷҷӯҳ кардааст. метавонем дар ин росто чандин мисолҳоро номбар кунем ё ин ки зикр намоем. аз ҷумла баргузории озмуни ҷумҳуриявӣ, илм-фуруғи маърифат, 20 солаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ аз соли 2020 то соли 2040 ва заминаи баргузории ин озмунҳо, ин консепсияҳо, ин чорабиниҳо ҳамоно аз эълон гардидани соли 2010 ҳамчун соли фарҳанги техникӣ ки ҳамаи мо шумо аз ин огоҳ ҳастем. биёед бигӯем ки дар шароити имрӯзаи ҷаҳонишавӣ таваҷҷӯҳ ё ин ки аҳамияти омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар чӣ таҷассум мешавад ё ин ки зоҳир мешавад. 20 солаи рушди илм ҳар ҷо бошад. пайғом ба мо зинутқи пешво бошад. гар рушд ба иқтисоди кишвар хоҳем, бар илми дақиқ таваҷҷӯҳи мо бошад. беҳуда нагуфтаанд, нафармудаанд. имрӯз ҳукумати кишвар воқеан ҳам барои рушди илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ марҳила ба марҳила, зина ба зина чанд чорабиниҳои муҳимро паси сар карданд, роҳандозӣ карданд. то эълон шудани 20 солаи омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар кишвари мо стипендияҳои президентӣ барои муассисаҳои таҳсилоти миёна, стипендияҳои номӣ барои муассисаҳои таҳсилоти олӣ амал мекарданд. ин стипендияҳо на танҳо аз нигоҳи теъдод, балки аз нигоҳи маблағи умумии онҳо низ афзуд, зиёд карда шуданд. дигар масъала пайдоиши озмунҳои ҷумҳуриявӣ ки чӣ тавре шумо дар боло зикр намудед, аз қабили илм, фуруғи маърифат. сабаби аслии озмун дар ин мақсади асосии ин озмун агар аз як ҷониб васеъ намудани тафаккури техникии донишҷӯён, хонандагон бошад, аз ҷониби дигар пеш аз ҳама муаррифӣ намудани илми муосири тоҷик дар арсаи байналмилалӣ мегардад. пешниҳоди ҷавонони мо дар чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ меравад ва билохир ворид шудан ба технология ва техникаи муосир меравад ки мусаллам аст ки имрӯз бе аз худ кардани илмҳои табиатшиносӣ мо дар бораи пешрафти тараққиёт, пешрафти саноат, пешрафти илм, техника сухан гуфтани мо хеле ва хеле душвор аст. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон воқеан ҳам дар ҳамаи вохириҳо бо ҷавонон дар сатҳи ҳукуматӣ, дар сатҳи давлат бо фармони худ таъсис додани 20 солаи омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзиро саривақтӣ эълон намуданд ва дар назди мо олимон, дар назди
муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ вазифаҳои мушаххас гузошта шуданд. мисоли равшан барои муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, коллеҷҳо, муассисаҳои таҳсилоти олӣ таъсис додани ҷоизаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои олимону омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, ки соли сеюм аст, ки олимони мо, омӯзгорони мо соҳиби ин ҷоизаҳо мегарданд. ин албатта аз як ҷониб ҳавасманд кунонидани омӯзгорон, олимон бошад, аз ҷониби дигар моро вазифадор мекунад, ки бештар ба донишҷӯён, ба хонандагон асосҳои илмии фанҳои табиатшиносиро фаҳмонем, амалӣ созем. ва барои ин имрӯз дар муассисаҳои таҳсилоти олӣ, аз ҷумла дар факултети физикаи донишгоҳи миллии Тоҷикистон шароитҳои муҳим фароҳам оварда шудаанд. ташаккури зиёд. яке аз ҳадафҳои баргузории озмунҳо ва дигар барномаҳое ки дар ҳамин самт қабул мешавад, дар баробари ҳампои ҷомеа будан, яъне дастёбӣ ба технологияи муосир, роҳ ёфтан ба рушди тамаддуни иттилоотӣ, ҳамзамон дар фазои Тоҷикистон ёки дар ҷомеаи Тоҷикистон пайванди илм бо истеҳсолот аст. барои он ки илм ба истеҳсолот пайванд шавад, бояд заминаҳои бунёдӣ фароҳам бошад. бигӯед ки имрӯз дар факултети физикаи донишгоҳи миллии Тоҷикистон барои тайёр намудани мутахассисон дар соҳаи физика кадом заминаҳои моддӣ мавҷуд ҳастанд? дар факултети физикаи донишгоҳи миллии Тоҷикистон заминаҳои моддии техникӣ дар даврони истиқлолияти давлатӣ ин боз ҳам боло рафт. имрӯз агар дар солҳои пешин мо фақат аз як ихтисоси физика мутахассис тайёр мекардем, айни замон дар факултети физика 7 ихтисос ва 10 кафедра фаъолият доранд, ки аксари онҳо ки бевосита ба дастгоҳу таҷҳизотҳо сарукор доранд, бо дастгоҳҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудаанд. дар мисоли равшан кафедраи астрономияи факултети физикаро тавонистем, ки бо дастгоҳи пуриқтидори телескопи мушоҳидавӣ таъмин намоем, ки имрӯз донишҷӯёни мо аз он васеъ истифода мебаранд. гузашта аз ин дар факултет самтҳои нави илмӣ таъсис дода шуданд, аз қабили наноматериалҳо, нанотехнология, метеорология ва климатология, метеорология, стандартизатсия ва сертификат, электроникаи тиббӣ ва боз нисбатан самти нав, ки ба омӯзиши хосиятҳои физикаию, химиявии растаниҳо, маводҳои органикӣ машғул ҳастанд, ин биофизика, таъсири нурҳои нейтронӣ ба фаъолияти ин растаниҳо. имрӯз вобаста ба ин дар лаборатория озмоишгоҳҳои факултети физика то андозае як заминаи мусоид фароҳам оварда шудааст. донишҷӯёни мо баъд аз хатми зинаи бакалавриат ба магистратура дохил мешаванд. қариб 35 нафар, зиёда аз 35 нафар донишҷӯёни мо дар давоми ин солҳо ба донишгоҳҳои хориҷи кишвар барои таҳсили аспирантура, иҷрои кори дипломӣ фиристода шуданд, рисолаҳои номзадӣ ҳимоя намуданд ва айни замон дар факултети физика фаъолият доранд. ташаккури зиёд. хуб, марҳамат шумо бигӯед, ки имрӯз бо он шароитҳое ки аз тарафи ҳукумати мамлакат ва риёсати донишгоҳ фароҳам оварда шудааст дар факултети физика, дар пойгоҳи муҷаҳҳаз намудан ба технологияи муосир, ҷавонон чӣ гуна бархурд мекунанд ёки чӣ гуна истифода мебаранд, чӣ гуна ҳавас доранд ба омӯзиши фанни физика, ё ин ки машғул шудан, ё ки илми донишҳои назариявии худро дар амал татбиқ намуданд? ҳамасола донишҷӯёи пуртаҷриба ба факултети физика ворид мешаванд, ки онҳо як қисмашон дар озмуни илм фуруғи маърифат иштирок меварзанд,
як қисми дигарашон дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойҳои намоён гаштанд, вориди факултет мешаванд. шароит барои донишҷӯён фароҳам оварда шудагӣ аст ки дар истеҳсолот ҳам бошад, рафта мебинанд бачаҳо ба институтҳои академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар карда мешаванд, то ин ки бибинанд ки олимои ватанӣ дар рушди фанҳои табиатшиносӣ чӣ хел саҳм гузошта истоданд. фанҳои дақиқ барои пешрафти давлат, барои дар истеҳсолот ҷорӣ намудани ихтироотҳо бисёр як саҳми муфид дорад. имрӯз донишҷӯёни факултети физика чӣ дастовард доранд, дар озмунҳо иштирок мекунанд ва оё ягон ихтирооте бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда доранд ё надоранд? масалан дар ташхисгоҳҳо мераванд, ба кадом корҳо машғул мешаванд, банд мешаванд? донишҷӯҳои мо ҳамасола дар озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат ҷойи якум мегиранд, ҷойҳои дуюм мегиранд, ҷойҳои сеюм мегиранд. ин боиси ифтихор аст. дар баробар ин бо донишҷӯҳое дорем ки аллакай дар ихтироотҳои бисёр як саҳми гузоштагӣ ҳастанд дар самти метеорология ва климатология ки донишҷӯ ҳаминҷа ҳузур доранд. мо бо ҳамроҳи худо бардем. мо дар самти тайёр кардани мутахассисои ҷавон дар факултети физика ягон камбудӣ надорем. донишҷӯёне ки имрӯз ба ташхисгоҳҳо мераванд ва дастовард доранд киё ҳастанд? ман Нозимов Саъдӣ, донишҷӯи соли чоруми факултети физика, ихтисоси гидрометеорология ва климатология. соли гузашта ман дар озмуни ҳадафҳои рушди устувор ки миёни донишҷӯёни Осиёи марказӣ аз ҷониби донишгоҳи қазоқу олмон баргузор карда мешавад, ғолибиятро ба даст овардам. ҳам дар даври миллӣ сазовори ҷои аввал гаштам, ҳам дар даври минтақавӣ. пас аз ин мо барои ҳамчун таҷриба, ҳамчун экспедитсия, мо барои омӯзиши баҳри Арал ба ҷумҳурии Қазоқистон сафарбар шудем ба муддати 12 рӯз. дар он ҷо мо бо тамоми шароитҳои иқлимие ки ба ҷумҳурии Қазоқистон ё ин ки ба баҳри Арал хос буд, ошно шудем ва таҷрибаи бениҳоят бойро барои худ соҳиб шудем. албатта талаботи озмун чӣ буд? талаботи озмун, даври якуми озмун тариқи тест гузашт. даври дуюми озмун видеоролик доир ба устуворияти донишгоҳи шумо. даври дуюм даври миллӣ буд. аз ин лиҳоз дар даври миллӣ низ ман сазовори ҷои аввал гардидам. баъдан даври минтақавӣ талаботи он тайёр намудани экопроект доир ба истифодаи манбаъҳои барқароршавандаи энергия ё ин ки истифодаи оқилонаи захираҳои иқлимию табиӣ ва ғайраҳо. ман лоиҳаи экологияи худро тайёр намуда дар даври минтақавии озмун сазовори ҷои аввал гардидам. хуб, имрӯз ба фикри шумо ҷавонон, донишҷӯёне ки бо шумо ҳамсабақ ҳастанд, барои омӯзиши фанни физика чӣ гуна таваҷҷӯҳ доранд? завқ доранд ё надоранд? бештари онҳо албатта завқ доранд. бештари онҳо завқ доранд. масалан, онҳо барои омӯзиши фанни физика баъд аз дарсҳо ба китобхонаи Миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ё ин ки ба китобхонаи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон барои омӯзиши иловагӣ мераванд. фикр намекунед ки баргузории ҳамин озмунҳо оянда аз миёни шумо чеҳраҳои нави илмро ба вуҷуд меорад, ё ин кашф мекунад? чунки яке аз ҳадафҳои баргузории озмунҳо ҳам ҳамин аст. масалан, бо шавқ имрӯз ҷавонони мо иштирок мекунанд дар озмунҳо, худашон кӯшиш мекунанд ки мустақилона мутолиа кунанд, омӯзанд, сидқан ба илм фурӯ мераванд. шумо чӣ назар доред? бале, ташаббуси пешвои миллат доир ба бистсолаи фанҳои дақиқ, табиӣ ва риёзӣ, озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат чеҳраҳои нави илмиро дарёфт мекунад. чунки чуноне ки мо мебинем, ҳамасола шавқи донишҷӯён барои омӯзиши фанҳои дақиқ бештар шудааст. чуноне ки мо қайд кардем, ба китобхонаи миллӣ ва китобхонаи донишгоҳ барои омӯзиши иловагӣ мераванд. нақши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар пешбурди ҳаёти ҷамъиятӣ чӣ гуна аст? чӣ нақш доранд? яке аз мақсадҳои асосии иқдоми аз тарафи пешвои муаззими миллат
به ساله آموزش و رشد علم‌های طبیعت‌شناسی دقیق و ریاضی پیشنهاد شده در آن است که بلند برداشتن صفت تحصیلات و هم قدم زمان گرداندن آن. ما می‌دانیم که به پیشروی علم‌های طبیعت‌شناسی دقیق و ریاضی جامعه دلخواه جامعه جهان به پیشروی نائل نمی‌گردد. بنابراین یکی از عامل‌های اساسی بلند برداشتن سطح و صفت تحصیلات این استفاده اصول‌های فعال تعلیم در درس‌ها میباشد. برای این پیش از همه تمام استادان باید در درس‌های خود از اصول‌های فعال تعلیم استفاده برند و برای رشد تفکری ایجادی دانشجویان مستقلیت آنها کوشش کنند و در آینده یک متخصصان سطح جهانی که در بازار جهانی رقابت پذیر آماده نماییم. معلوم است که امروز جامعه جهانی به ترقیات تکنیکا یگان دستاورد نظررس را صاحب شده نمیتواند. از این رو در ریاست دانشگاه ملی تاجیکستان هم یک اقدام گرفتن که در نزد فاکولته فیزیکا در بازایی که هست در فاکولته فیزیکا یک مرکز آموزش مرکز آماده نمودنی مثال با نام روبوتotechnika را تهیه نمایند. الکی در این سمت متخصصان آمدن مرکز تهیه شده است درس های عملی الکی آغاز کرده شدند برای جلب هم دانشجویان و هم آموزگاران جوانی که خواهش دارند و در همین سمت مثال یک کوشش و غیرت نظررس دارند جلب کرده شدند و درس ها الکی آغاز کرده شده است. فاکولته فیزیکا نه تنها مثال متخصصان را برای علم تیار میکند این چنین متخصصان را برای تمام دانشگاه های عالی تاجیکستان تیار میکند. بله. از این رو نقشه هایی که دانشجویان درس میگویند نقشه های تعلیمی در پرتو 20 ساله آموزش رشد علم‌های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم معارف پورا اثر نو تجدید نظر کرده شد. وابسته به این در تمام اختصاص‌های عمل کننده نقشه‌های تعلیمی دیگر کرده شدند. زبان تحصیل پیش همه پورا به زبان تاجیکی بود، زبان روسی امروز الکی گروه انگلیسی تأسیس داده شدند که برای عمل‌هایی که شما ابراز داشتید الکی یک قدم‌های استوار ماندن است. چون که به دانستن زبان روسی و مخصوصا زبان انگلیسی امروز ما با یگان تکنولوژی پیشرفته دسترسی کرده نمیتوانیم. چون که علم به نهایت با صورت کلان پیشرفته ایستاده است و دولت‌هایی که مثال قدرت هستند آنها در این سمت مبلغ‌های به نهایت زیاد رو صرف میکنند. از این رو در فاکولته فیزیکا برای جلب کردن لایحه‌ها یعنی که گرانت‌های خارجی مثال کوشش ها کرده ایستادند و امیدوار هستیم که در روزهای نزدیک الکی یک چند گرانت های خارجی هم به دست میاد در این سمت. دانشجویان چگونه مناسبت میکنند با این همه دستگیری ها با این همه امکانیت ها؟ خب دانشجویان هم نسبت آن دانشجویی که سالهای پیش تحصیل میکرد کلا دیگر است. وابسته به این هم در پرتو آن آزمون های جمهوریوی که مثال از طرف حکومت جمهوری تاجیکستان عملی کرده شدند مخصوصا علم فروغ معرفت سطح علمی دانشجویان هم روز تا روز افزوده ایستاده است. آنها هم دیده ایستادند که امکانیت خوبتر شده ایستاده است. مثال میتواند با اشتراک کردن در یگان آزمونی که چاره‌بینی ها صاحب مبلغی معین گردد. از این رو الکی دانشجویان خودشان یک شوق و هوسی زیادتر کرده ایستادند. از جمله در برای مثال همکاری ها ما طی 2 سال اخیر است که هم دانشجو و هم ماگسترای خود را به خارج کشور برای تبادل میفرستیم. از جمله همین تابستان یکی از ماگسترای ما در دایره همکاری با استرونوم های چین با جمهوری خلقی خیتای سفربر کرده شدند و در آنجا مکتب تابستانه را تحصیل کرده از روی برنامه آموزش جرم های کیهانی در ساحه رادیو استرونومیا آموزش کرده صاحب یک سرتیفیکات شده حتی معروضه علمی هم کرده برگشتند. این چنین در این دایره در دایره همکاری با یکی از دانشگاه فدراسیای روسیه یکی از ماگسترای کورسی ما برای تحصیل در به طول یک سال با یکی از دانشگاه فدراسیای روسیه فرستاده شد. این تجربه نشان می‌دهد که دایره همکاری باید وسیع کرده شود و آن جوانایی که داننده خوبی زبان روسی و انگلیسی هستند برای تجربه به دیگر جا فرستاده شوند. این یک امکانیت بنیاد خوب است چون که رفته می‌بینم در دیگر مؤسسه‌ها در دیگر دانشگاه‌ها امکانیت‌های تکنیکی چگونه و از اونها مثال
чӣ хел гӯям таҷрибаи онҳоро меомӯзанд, мебинанд ки то кадом андоза илм пеш рафтааст. кӯшиши ғайрат мекунанд ки маҳз ҳамун шароити унҷа будагира дар мисол донишгоҳ барои шароита мусоид кардан амал намоянд. ташаккури зиёд. воқеан хушоянд аст ки имрӯз ҷавонони мо мустақилона ба омӯзиши илмҳо рӯ меоранд, кӯшиш мекунанд ки дар озмунҳо иштирок кунанд. аз миёни донишҷӯёне ки дар суҳбати мо иштирок доранд касе завқманд ҳаст ё ин ки хоҳишманд ҳаст ки дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ иштирок кунад? донишҷӯи курси сеюми донишгоҳи миллии тоҷикистон, факултети физика, ихтисоси гидрометеорология ва климатология аҳмадов Умар мебошам. пеш аз ҳама ман қайд карданам ки бо дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ эълон гардидааст ва мегардад. хусусан озмуни ин фуруғи маърифат мебошад ки барои мо ҷавонон барои боз ҳам рушду нумӯи ақли худ, зеҳни худ хело хуб аст ва ман ҳамчин ба ғайр аз иштирок дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ, инчунин ман дар яке аз озмунҳои Осиёи Миёна иштирок кардам ки ин барои рушди устувор мебошад. ҳарчанд агар ки мо дар он ҷо ҷоиза ба даст наоварда бошем, лекин онҳо барои боз ҳам ҳавасманд намудани ҷавонон онҳоро ба ҳар гуна конференсияҳо, чорабиниҳо даъват менамоянд. ба ҷавонон ман гуфтанӣ ҳастам ки бештар ба фанҳои дақиқ рӯ оваранд, ба забономӯзӣ рӯ оваранд, зеро агар ки мо бо забонҳои хориҷӣ гап зада тавонем, бисёр аз лоиҳаҳои хориҷӣ вуҷуд доранд ки онҳо моро таклиф менамоянд ва ин боис мегардад ки ҷаҳонбинии ҷавонон хело васеъ шавад. дар факултети физика тамоми шароитҳо муҳайё аст барои донишҷӯён, хусусан дар он ҷо озмоишгоҳҳо вуҷуд дорад. мо ҳам дарсҳои лексионӣ мехонем ва ҳам дарсҳои озмоишӣ. моро ба ҳар шабакаҳо барои озмоиш равон мекунанд. мо ба он ҷо меравем ва мебинем аз асбобҳое ки бояд кор ва фаъолият кунем аз наздик шинос мешавем ва ин ҳамаи ин хело хуб аст ва барои рушди зеҳни мо хело ба мо ёрдам мекунад. нақша дорам ки бисёр дар ҳамин самти илм кор кунам, зеро ба фикри ман касе ки дар самти илм кор мекунад хело хуб аст ва илм одамро ба фикри ман пир намекунад, ҳамеша дар ҷустуҷӯ аст, ҳамеша илм омӯхтан хуб аст. воқеан ҳам ҷавонони мо хоҳиш, рағбати зиёди майл ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ доранд. мамлакатро мутахассис, чӣ тавре ки роҳбари давлат борҳо қайд намуданд, таъкид доштанд, мутахассис обод менамояд. хушбахтона имсол дар факултети физика ихтисоси нав бо номи электроникаи типӣ таъсис дода шуд. аллакай дар ин ихтисос як рӯҳи академӣ аллакай фаъолият карда истодаанд ва мақсади ин ихтисос тайёр кардани муҳандисон ё кормандони техникӣ барои идора намудани дастгоҳҳо, таҷҳизотҳои тиббӣ. зеро ки имрӯз дар тамоми қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон мо шумораи хеле ва хеле зиёди чунин дастгоҳҳоро дорем, аммо мутаассифона на ҳама мутахассисон аз иҷрои таъмири онҳо баромада метавонанд. ниёз ба мутахассисони хориҷӣ пайдо мекунем, барои онҳо маблағ ҷудо мекунем, даъват мекунем. дар сурате ки ин масъала дар факултет, дар доираи донишгоҳ ҳал мешавад, мо албатта бо як қадами дигар ба пеш меравем. аз нигоҳи танқисӣ кадрӣ берун мешавем. ин албатта фоидаи иқтисоди дохилии кишвари мо мешавад. ҳамеша дар ҷустуҷӯ бошем, дар пайи кашфиётҳои нав бошем, назарияҳои нав бошем ки донишҷӯёнро ба ҳамон ҳидоят карда тавонем. ворид шудан ба технологияи нави муосир аз мо тақозо мекунад ки бо чунин дастгоҳҳо аллакай на танҳо муҳаққиқони мо, аспирантони мо, балки донишҷӯён фаъолият дошта бошанд, кор карда тавонанд. дар ҳамаи соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат, саноат, нақлиёт,
дасти тавонои илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар ҷои аввал аст. бе ин илмҳо мо вусъат бахшида наметавонем. имрӯз ниргоҳи барқи оби роғун ки ояндаи дурахшони кишвари мо ҳаст, қадам ба қадам, лаҳза ба лаҳза аз музаффариятҳои илмҳои табиатшиносӣ истифода мебаранд. мутахассисони ҳамин илмҳо фаъолият доранд. воқеан дар заминаи имкониятҳои фароҳам овардаи давлату ҳукумат имрӯз ба чашм мерасад, мушоҳида мегардад ки масъулин ҳам то як ҳадди муайян кӯшиш мекунанд, ҷаҳду талош ҳаст ки даст ёбанд ба рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ ва ин моро ба ояндаи дурахшони Тоҷикистон умедвор мекунад, бештар умеди моро таҳким мебахшад, устувортар мегардонад. барои андешаҳо, барои ибрози андешаҳо дар хусуси муҳимияти омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ, мубрамияти ин масъала изҳори сипос мегӯем. хуш омадед ба студияи телевизиони Тоҷикистон. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо омӯзгорон ва донишҷӯёни факултети физикаи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, аз ҷумла Давлат Солеҳзода, доктори илмҳои физика математика профессор Авази Мирзо, Фарҳоди Исмат ва Абдуҷалол Ғафурзода, номзадҳои илмҳои физика математика дотсентони факултети физикаи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон. барномаи дар мавзӯи рӯз дар ин ҷо ба поён мерасад. барномаҳои дигари телевизиони Тоҷикистон идома доранд.